ассалому алайкум дӯстон ва бародарон, ҳамаи шуморо ба канали Авто ТВ хушомадан мегӯям. Шероинар, имрӯз 2 майи соли 2024 мо навор кардем баҳри шумо. Видеомон аз душӣ мегзара нексичиҳои деҳонаи бадмондагем хоси подписчикои Астра FM ҳастай. Портер гуфтен, портерам мондем бародаро. барои реклама рақамҳои мо ҳамея бародаро, касе ки ҷарайон дошта баша марҳамат хонамошин замиша реклама мекунем. Сараввал лайк, подписатсия ва зангулара фаромӯш намекунем. Шероинар, видео аз душӣ мегзара, нагзаронен, тамошо мекунем. Салом дӯстон, як бародари дигармон занг зад, акай Нуруллоҳ мега. Гуфт ака, ма устоям, айдистам фасад мея, мақсад ремонти хона. Апарача дорм мега, ам бародар, хулас устои хубай. Инами ремонтои хонаи ҳамаи фасад заягия бародаро, агар ина махбутон шида боша, инами номероша занг бизанем +990 804 44 44 64 ватсапшам ҳаст ва ҳам дастиш бародаро. И бародари мо ремонт мекуна, мақсад касе ки агар зангир боша, пешаи занг гирифтан барои ремонти хона, на танҳо зангиро, хонаи обични хитона барои хушрӯ кардан, барои зебо, тоза озода нигоҳ кардан. ҳами ака устои хубай, марҳамат, шумо метавонед ки зангш бизанед. Нашоти нарх навохтон чақчақ мекунем бародаро. Инак мегзарем ба эълони якуми имрӯзамон. Эълони якумон чиай? Эълони якумон Opel Astra F. Нарх навошам созаи солиш 1993 бародаро. Мошинча қарор дорад дар шаҳри Душанбе, рақамҳо 63 охираш. Нархша 24500 сомон мега, холи бензинай. Кузовш хеҷбек, объем моторш 1.6, пробегш 17611 пробег дора. Коробкаш механикай бародаро, свете шоколади, хидмат маъқулай. Мошинча дар ҳолати хуб қарор дорад. Мотор, коробка, ходовои 100%, 4 баллони нави, 90% аккумулятор нав бо болои ҳамаи ин 8 моҳи дига ҳуҷҷат дора. Ягонҷаш салоно ҳастай, даридагӣ, кафидагӣ надора. Мақсад ин мошинча сирошнае. Дароншам тоза будаст бародаро, айбернашам хушрӯ. Хулоси гап, мошин иншоалло ки маъқули дилтонай, нархша 24500 сомонӣ мега. Мегзарем ба эълони дуюми имрӯзамон. Ҳамин Nexi бисёр одамода маъқул мешавад. Шероинар, Daewoo Nexi соли 1995 чотка краскаш. Мошинча қарор дар ноҳияи Айни. Нархша 15000 сомонӣ мега. Бензин плюс газай. Тозагии мошина бидем бардора, сафедиша, хушругиша. Хулас дароншам тозай. Чотка машин маъқултонай ба назарам. Кузовш седан, объем моторш 1.6, пробегш 150000 пробег дора. Коробкаш механикай. Мошина дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мотор, ходовои баллоношам навай. Хубан документаш солонаш афсуски тамом шудагиай. Я одам боша ин мошина бигира документ кина, ҳайкина бигарда бародаро. Мошин хари аниқ бошен, марҳамат, ҳатман айноми канали мо зангш бизанен. Шумо да бо ягон сими дига арзон мекунам мета бародаро. Марҳамат, ҷараёнтона бинен. Мегзарем ба эълони сеюми имрӯзамон. Эълони сеюмон Портер, Hyundai Портер бародаро, солиш 2006, мошинча навай. Дар ноҳияи Рашт. Нархша 105000 сомон мега, дар бозор 120000. Рақамаш ҳамея бародаро, ватсапшам ҳамея 1090 краскаш карасиня салерка қати. Объем моторш ДВД, коробкаш механика, пробегш 23620 пробег дора. Ҳуҷҷатош 100%, баллоно 80%, ходовои чотка, ҳолати мошин 100%, харидори аниқ. Марҳамат, занг бизанем мега, неки афсус адиш намешавад. Дар иҷоҳози видеоашам ҳаста бародаро, марҳамат, хитон тамошо кунед. Hyundai Sonata 2006 солаш. Инам хеле састайни. Ина мошинака. Мошин хубай. Як сол пешаки айвагон гирифтагия спалка дора. На кузов баландиш 1.70, розиш 2.85, памиш 1.60. Баллонош нав,
بیسروش نباید کرده اخیم در دورا این با ای برش در دورا اترانوش فولای از پاسکاش ای بشم که نمی بامپید با باش میستونم جا خوب کراسکاش خیسته ای زدگیش چقدر کم ترک جکتگه واگون دا فروردن دا میگن جکتگه همه خیلی بود این هم ماشین چاکه 105,000 خریدار باشه اگر با معامله داره با اعلانی 4 امروزمان میگذاریم خیلی خطون دیدیم بردارا انا این نکسی دیونای بده بردارا نرخ نواشم سوزای سال 1996 مشتیه قرار داره در شهر کلوب نرخش 19,500 سوان میگه ماشین رو سیاه بلفته کیوخی رنگش سیاه و تنیرفکاش بنزین پلیس گازای کوزفش 3 دمار داره ابی موتورش 1.6 коробкаш механика 1 сола тонировка 50% дора 1 сола тонировка 50% дора ҳуҷҷатиш солонаш нав бучид мега хадавои 100% коробка мотор музикаш мехона аккумулятораш маслаш хулас ҳамаш 100% хадавои нав кардем беҳад ҳолаташ зурай мега агар харидор боши бародар мақсад ин мошин ягон дил дур брава ҳатто ки метавонӣ ки устоқати биёи состоянии мошина бибинӣ номерош 6098 ина марҳамат маъқултон боша бародаро нексичаи ҳайвон зангш бизанен даруншам тозак хишро озода ина марҳамат желанитона бинен бачо мегзарем инак ба эълони панҷами имрӯзамон эълони панҷамон мерседес бенз с класс ки соли 1990 мошинча қарор дорад дар шаҳри ваҳдат нархша 40,000 сомонӣ мега бензин плюс газак кузовиш седан аби моторш 3.2 даст бардора пробегш 15733 пробег дора мошинча ҳолатш соза бардора коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора аккумулятор нав балона 80% бо муомила дора мега бародара назди мошинда дигар маълумоташа метавонем ки занг бизанен бо бипурсем ачо ина марҳамат Mercedes Benz S-Class 90 sol 40,000 сомонӣ ҳолаташ гуфтам ҳамин хел дар ҳамин хел ҳолат сасяни қарор дора номери охираш 0756 инак мегзарам ба эълони шашми имрӯзамон эълони шашмон Opel Astra F пурсидан гуфтан бародар Astra F Nexi ҳамеро реклама ка гапи подписчикоромо дар замин намонем шавинад сол 1996 мошинча қарор дар шаҳри душанбе 26,000 нархаш бензин плюс газа кузовиш универсал аби моторш 1.6 пробегаш 245,124 пробег дорад коробкаш механика газ бензин кор мекунад кондитсионерш люксай короче мотор хадавои 100% муомила дора мега метавонем ки дигар маълумоташа зангш бизанен аз худаш пурсем бачаҳо ҳамиқа маълумоташа дастрас кардем ҳамин бародар худаш 26,000 сомонӣ 96 сол состояниш хубай сафед тоза мошин гуфтем одам ки нақс надорад желанитона бинен шероинар эълони ҳафтумон эълони ҳафтумон Opel Astra F ира соли 1994 ин мошинча қарор дорад дар шаҳри душанбе нархша 24,000 сомон мега бензин плюс газай кузовиш хеҷбек созай аби моторш 1.6 пробегш 11781 пробег дора коробкаш механика шавина коробкаш механика мошинча дар ҳолати хуб қарор дора мотор коробка хадовои 100% аккумуляторш нав 8 моҳи дига бо ҳуҷҷат дора нахадо мотор модулиш 4 балонош 90% мошинча сирош наи сирош нафурӯша бардора ин ҳаҷада аккумулятор мотороша сурат гирифтааст хаям хеле бардора
мақултон боша, даруншам тоза, хушрӯ, озода. Желани хитона бинен шароинар 94 сол дар шаҳри Душанбе, рақамош 94 15 14 66. бародаро, агар ҳамин мошинои мондагии шумо дар маъқул боша, илтимос аз шумо эҳтиромона хоҳиш, дар ҳамин видеои мо лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. хона, мошин, замин барои фурӯшӣ дошта бошед, агар марҳамат дар ҳамин номерои мо WhatsApp, Telegram ҳастай, муроҷиат кунед. мо хона, мошин, замин шуморо ба реклама мегузорем. бародаро, дар охир аз шумо эҳтирома хоҳиш як бор дига лайк, подписатсия ва зангулара фаромӯш намекунем. ташаккур ки то ин дам бо мо будем. бародаро, то навори оянда, ҳанотон ба худо.